оби ҳавлия нишон метем. бинед чӣ қадар фишори об баланд мебошад. Марҳамат дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ дар колхози Россия, кӯчаи Якатут, ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе 4,8 сотиқ замин ва 5 дар хона бо таъмир аст. ҳуҷҷатошам 100% қоидавӣ. Навормона то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамаашро фаҳмода нишон метиҳем, сар мекунем аз суроға. ҳавли чӣ хеле ки гуфтем дар колхози Россия ҷойгир мебошад. аз ин тараф 46 микрорайон, мости 46 ва худи колхози Россия ва аз ин тараф рост роҳ ба сӯи ноҳияи Рӯдакӣ. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри баъд гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат, худи ҳавлии фурӯшӣ. дохили ҳавлӣ мешем. хонаи рақами 264 кӯчаи Якатут, ноҳияи Шоҳмансур. планировкая мефаҳмонем. дар ин ҷо 2 ҳуҷраи истиқоматӣ, аз ин ҷо медорем боз 2 ҳуҷраи дигар ва ҳаммом мешаваду ва дар охир бино ёрирасон ки дар он ҷо боз як ҳуҷраи дигар, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. дар умум 5 дар хона мебошад дӯстони азиз ва масоҳати замин 4,8 сотиқ, яъне қариб 5 сотиқ замин аст. ҳавлӣ дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. колхози Россия ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. ҳатто вақте ки шумо ба сӯи ҳавлӣ меравед, аз наздатон масҷид мебурад, якчанда мағозаҳо, мактаб ва дигар чизҳои даркорӣ. хулас ҳама чиз дар наздикиаш ҳаст. инфрасохтори бениҳоят хуб дорад. ҳамаи раҳҳо қариб асфалту бетон кардагӣ минтақаи обод мебошад. ва боз як хубии дигараш дар он аст ки назди мости 46 ва худи 46 микрорайонда ҷойгир аст. ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ 100% қоидавӣ. нархаш бошад 1,5 миллион сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом Тиҷей дар хизмати шумо. рақамо барои рекламаи хона 97 14 55 15. танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. Дом Тиҷей, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.